салом алейкум, мардими шариф Тоҷикистон. Мавзӯи имрӯзаи мо имна барои Шухрат Қувватов. Ман чанд видео кардагӣ ҳастам имина барои бобоҷони 88 ки шумо дар кабинети Шухрат Қувватов ай сар мерен то бегара дар он ҷое. Но биромадан гуфтанд Исоқ Файюб ту мора тӯҳмат кардеси. Имрӯз дар кабинеташ эфир гузаронда. Бобоҷон 88, ман медонам ту ки ҳастӣ. И ҳикмат медонам. Яке шумо биромаден, шумо клоуно, шумо банон блогеро ки Исоқ Файюб тумора тӯҳмат кардеси ки как будто мо аз амният норозӣ ҳастем. Садқаи амнияти Ҷумҳурии Тоҷикистон кунад шуморо. Мо такя ба амният дорем, вай. Оё шумо медонед Шухрат Қувватов кист? Як решаи кабирӣ аст. Одами кабирӣ дар территорияи Российской Федератсия. Именно барои ту, Бобоҷон 88. Ман тра ихел намемонам, Бобоҷон 88. Аввал кабирӣ буд, дисе Нашур буд, баъд Муҳаммадӣ буд, баъд дисе мусири дигаш. Авози набарот, Бобоҷон 88. Муҳиддини Кабирӣ, ту Бобоҷон 88, дисе Нашур, баъд Муҳаммадӣ Садриддин. Ман то охирам мерам. Но ту имрӯз ай даҳани тир хӯрдӣ. Ахлоқ. Чӣ вақт биромадем гуфтем Исоқ Файюб ту мора тӯҳмат кардеси? Барои чӣ Исоқ Файюба барои тӯҳматоша мебаранд пишти панҷара ҷош кунанд? Охи ҳикмат медонам. Чӣ гап аст? А ту имрӯз мебурӣ мегӯ ки Шухрат Қувватов бародари мо шумои дастгириш кунед. Ман туф кардагӣ ҳастам, охи бародари та аст. Ман дар имна Шухрат Қувватова туф кардагӣ ҳастам. Оё медонӣ ки Шухрат Қувватов дод задагӣ гуфтагие ки рӯзиш мешавад мо как будто аз статкаи Нуризода мо конститутсияро гуфта ай нол алиш мекунем. Ту медонӣ ки ҳастӣ? Ту худи хушак медонӣ? Ман медонам ки шумо як партия мехоҳед, як группа мехоҳед, группаи нав. Агар президенти нави Америка ба гапш биста клоуни президенти Украинаро круглий стол бишонад, ҳамат мебуред. Худоҷон дар пои ҳикмати ҳозина хоре назанад, ҷонам фидояш. Ҳамат анам тариқадан мехезед. Но мо намурдем, мардои бананг баномус. Ман медонам ту ки ҳастӣ, ту маскара кашидагӣ ҳастӣ. гӯш кун, Шухрат Қувватов чӣ мега амният? Даже мана расондан ки Исоқ Файюб Шухрат Қувватов гуфтагие ки Аюба хати МВДш, амниятш, хати посольстваш меёримшон дар кабинет, ҳамаша мекунам, баъд охирда Аюба мекунам, баъд ҷавобшон медам. Но наметавонад карда. Шухрат Қувватов наметавонад карда. Як никто аст, як продажный адвокат аст. Бобоҷон 88. Ман гуфта будам чанд бор ки юрист ду намуд мешавад. Честный ва продажный. Исоқ Файюб честный аст, а Шухрат Қувватов як продажный одам аст. Як мошенник одам аст. Ман чанд бор ишон додам чекҳое ки чӣ хел мардум пул мезгардонанд, телефонро намегиранд. Чандин одамам гуфтагия дромагия ки бародари азиз, чӣ гапаи худаш? Посольство ҷура нигоҳ мекунад. Чӣ гапаи бародар? гӯш кардан дар кори мардум чӣ мегӯяд? Хуб медонем номи пешвора ҳар хел мегирад. Намедонем дига чӣ кор кунем Исоқ Файюб? Ман ҳамаша пешниҳод мекунам. гӯш кун. Адвокат чӣ мегӯяд? Нахо адвокатам хел гап зада. Шумо ҳамад ай Муҳаммадӣ Садриддин ягон чӣ камӣ надорем шумо ҳамад. гӯш кун. Эй ахлоқ, эй ноодам, эй курнамаке ки имрӯз зиндагии ту ин аз пули мардуми муҳоҷир буд иҳозиян рафтеса, ту бо мебурои Шухрат Қувватова бародар мегӯӣ? Ман направо налеваша туфкаигем. Направо налеваша Бобоҷон 88. ҳамватанони азиз, видеоро як ҷоя тамошо мекунем. шумо ҳарчӣ нанависем ки Исоқ Файюб мо гуфта будем ки Бобоҷон одам дорад, ма одам подамаш хати туфшаигем. гӯш кинед.
дар экран дидесин. Ман просто видеош гирифта наметонам, номард аст, аги канали мара ганда шикар додагӣ ҳастам. Дар кабинети Шухрат аст. Ман гуфтам ки шумо дар кабинетиш мардум мебинанд шуморо, ҳамаш биромадан такаришо. Соқуфаи моро тӯҳмат кардесай, мо каналҳоамонро мефурӯшем, ай моро поставид кардесай. Шумо мардумон набаро поставид кардесен. Шумоем биз, агар шумо биз набошем, ҳамватанони азиз, ман просто так гап намезанам. Нигоҳ кунед. Ҳазоро ранги мо шумое ки гражданин буданд, ки шумо дар қайди военком намонданд, депортация шуданд. Қонун ай. А барои чӣ имрӯз бобоҷони дисте такариши ки имрӯз любое гапа задесан дар шабакаҳои иҷтимоӣ военкомат намеравад? Чаро? фикр кардан накунаст. Имрӯз рӯзе аст ки мо бояд дӯстаи душман бояд фарқ кунем. Мардими Шариф Додиксон, мардими муҳоҷир. Ман медонам пасроса такя ба ёд дорад. Ман медонам падари миллат Худоҷон саатсолашона ҳақиқата гап зад ку. 2 сол пеш гуфта буд ки ман аз корҳои иҷтимоӣ мезид экстремизм, терроризм ман ин давони ҳастам. 2 дист пешвар. Ман ин давони ҳастам. На бор ман гуфт ки ман аз корҳои пасосани розӣ нестам. 2 дист пешвар. мо мардуми ғариби тоҷик норозӣ ҳастем. Видео тамошо кунем, як фикре кунем. Мана мисол нигоҳ кунед. Ман ҳамин ҳамо Аюби Бутулка бублични Бутулка лақаб дорад. Ҳама медонам барои чӣ Бутулка гуфта лақаб мондагӣ. Вақте вай мехапанд, кормандони отдели ҳамон ноҳияшон мебарад, ҳамон дар як ҷош бутулка мезананд. Баъди вай лақабаш Бутулка шудагӣ. Барои ҳамин ман мисол ҷои кор дорам. Мана дар таги ҳамон суроға адресҳои ман навистагӣ аст. Агар мисол ман да гап дошта бошад, дар рӯи ман туф карданӣ бошад, марҳамат биёяд, кани шинем гап занем, бинем чӣ қадр туф мекунад. Кабинети ман дар 5-ум этаж аст. Бо нашад ки ҳамин 5-ум этаж поён парад занад. ихе одамо оли мо кати шумо мехӯрем, иншоалло гап мезанем. Оли бо видео мекунем, мепартоем дар ютуб. ӯ Аюб агар қазур боша, марҳамат ина метро Билаева улица Правосудия 93 а биёяд, на кати гап мезанем. ё ки ина агар дами сахфа бошаду ҳунари гап задан бошад, на марҳамат намози ҷумъаи оянда на проспект Мира биёяд, дар проспект Мира намози масҷиди проспект Мира дар во мехӯрем катиш. Гирад биёяд катиш ҳамон шағолаи амниятию шағолаи вазорати корҳои дохилия гирифта биёяд, да мешинем гап мезанем. Дар пеш ҳамон шағоло ҷоша муайян мекунем.